ассалому алайкум бародарон ва тамошобинони азиз. Мо имрӯз тасмим гирифтем ки хабарҳои муҳими ин ҳафта ки дар футбол рух додааст манзури шумо бигардонем. Бо шумо канали NSM Videos. Дастаи овозадору машҳури Испания Барселона наметавонад ки дар Ла Лига 4 бозии охири худро бо муваффақият анҷом диҳад. бале, аз чӣ сабаб бошад ки чемпиони феълии Испания имсолро дар Ла Лига на он қадар хуб шурӯъ намудааст? Бо дар назардошти он ки тамоми мухлисон, ҳаводорон ва олимони соҳаи футбол моҳи октябрро мушкилтарин моҳ барои Барселона медонистанд, лекин набояд ин тавр мешуд ва дар 4 бозӣ набояд 9 холро аз даст дод. Чаро ин тавр шуд? Тамоми букмекерон имсол Барселонаро муддаи асосӣ барои ба даст овардани чемпиони Испания медонистанд. Фикр мекунӣ хато карданд? оё бозингарони Барселона аз кори сармураббӣ норозиянд ва ё дар қисми муҳофизатгари хуб надоранд? Бале, Юмтити ҷароҳат бардоштааст ку. Шабакаҳои испанӣ хабар медиҳанд ки Самуэл Юмтитиро агар баъд аз ҷароҳаташ ҷарроҳӣ кунанд, шояд то охири ин сол дигар бозӣ карда наметавонад. Бале, вале Пике ҳаст ку? шояд тамоми голҳои сардодаи Барселона хатогии Ҷерард Пике бошад. Бале, дар ин нуқта низ худи Пике фикри худро изҳор намудааст. Аллакай дар ҷони ман задааст. Вақте ҳар бозие ки Барселона ғолиб баромада наметавонад, гуноҳро дар сари ман мезананд. ва ё Пике дар твиттери худ навиштааст: медонам бисёри одамоне ҳастанд ки интизор мешаванд то ман кай ба хатогӣ роҳ медиҳам. онҳо аз ин ҳолат ҳаловат мебаранд, вале ба зудӣ ҳамааш тағйир меёбад. Савол: чаро Барселона дар Лигаи Қаҳрамонҳо, яке аз беҳтарин дастаҳои Англия, ҳатто дар меҳмонӣ Тоттенхемро шикаст доду, дар Испания як дастаи Испанияи худро бо ҳамон ҳайате ки дар Лигаи Қаҳрамонҳо бозӣ карда буд, шикаст додан натавонист? Ана гап дар куҷо? Капитани дастаи Барселона Лионел Месси ба тамоми ҳаводорони дастаи Барселона ваъда додааст ки ҷоми Лигаи Чемпионҳоро ба Камп Nou бармегардонад. Шояд аз ҳамин сабаб ва ё аз сабабе ки баъд аз 3 рӯз яъне бе истироҳат ҳамон ҳайат дубора бозӣ карданду ба онҳо қувва нарасид. Ман чунин фикр мекунам, дар 10 рӯз 4 бозӣ ин тамоман номумкин аст. Вале барои мухлисони ин даста як хабари хуш: Хави ба Барселона баргаштааст. Хейр, магар Эрнесто Валвердеро аз кори сармураббигӣ озод карданд? Не, албатта. ин Хави Эрнандес нест. ин Артур аст, Артуро Мело. дар бозии муқобили Валенсия Артур бозингари ҷавони бразилиягӣ 144 пасро анҷом дод ки ин ҳолат баъд аз соли 2012 инҷониб боре ҳам рух надода буд. ин рекорд ба собиқ бозингари ин даста Хави Эрнандес тааллуқ дорад ки соли 2012 муқобили дастаи Леванте 148 пас анҷом дода буд. баъд аз 2 бозие ки ин футболбоз анҷом дод, мухлисон дар комментарияҳо ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ чунин навиштаанд: Хави, пироҳанатро барор, мо туро шинохтем. ва сармураббӣ низ чунин ишора намудааст: ӯ бозингаре ҳаст ки ба даста тавозуни бештар мебахшад, амалан тӯбро аз даст намедиҳад ва ба мо имкон медиҳад ки тӯбро назорат кунем. тӯбронӣ барои мо хеле муҳим аст. Луис Суарес, ҳамлагари дастаи Барселона ва мунтахаби Уругвай дар Ла Лига дар бозии охир муқобили Валенсия партофти головарро ба Месси анҷом дод ки ин 27-умин партофти головар ба Лионел Месси дар Ла Лига буд ва аз ин ҷиҳат нишондоди Дани Алвесро ки 26 гол партофти головар ба Лионел Месси анҷом дода буд, гузашт. баъд аз ин ҳолат Дани Алвес дар твиттери худ навиштааст: чӣ ӯ мехостааст дигарҳо ба Месси партофти головар накунанд? оё беҳтарин бозингари сайёра дар ҳама давру замон метавонад ки ба танҳоӣ Барселонаро чемпион кунад? Мебинем. Килиан Мбаппе 19-солаи фаронсавӣ оё метавонад ки баъд аз қарни Мессиву Роналдо бозингари беҳтарин шавад? Ман аз куҷо медонам? ҳуҷумкунандаи дастаи ПСЖ ва мунтахаби Фаронса, чемпиони ҷаҳон Килиан Мбаппе дар бозии муқобили Лион дар 13 дақиқа 4 голро ба ҳадаф расонид. Неймарро ки дар Барселона дар зери сояи Месси мешумориданд, акнун ӯро дар зери сояи Килиани 19-сола меҳисобанд. Ҳа, хеле хандаовар. ин буд хабарҳои ҷолибу муҳими ин ҳафта. бо шумо буд канали NSM Videos.
خیر.